зарраи огаҳӣ надоштам ва пай бурда ҳам наметавонистам ки чӣ ҳиссест, чӣ дардест, чӣ калому, чӣ ҳарфест. хулас аз ишқ тамоман дуру бегона будам. як рӯз дар ҳафтаи таҷлили ҷашнвораи Наврӯз дар саҳни мактаб чашмам ногаҳон ба духтаре афтод, ки бо як дидан эҳсосе маро фаро гирифт, ки он эҳсосро бо сухан баён кардан хеле мушкил аст. намедонистам ки ин эҳсоси ишқ аст, чӯ аз ишқ тамоман дур будам. он духтар хеле зебо буд. чашмони шаҳлову зебогии нотакрораш ақлу ҳушамро аз худ рабурд. то охири ҷашнвора нигоҳоямро аз ӯ намекандам, намехостам. дар асл қалбам намехост ки аз ӯ чашм дур кунам. воқеан зебову беҳамто буд. аз кулигӣ фарқ дошт. нигоҳоямро гаҳе мегурезондаму гаҳе беис нигоҳаш мекардам, аммо ӯ заррае ҳам инро пай набурд. он вақтҳо ман дар синфи ҳаштумин таҳсил мекардам. агарчи ҳанӯз ҷавон будам, вале қалбам беихтиёр ошиқ шуд. ин ки гуноҳи ман набуд. чӯ қалб барои ошиқ шудан ҳеҷ гоҳ намепурсаду иҷоза ҳам намегирад. ҳам боиси таассуф буд ва ҳам боиси хушбахтӣ. хулас ҷашнвора ба охир расид. худро гӯё ки гум карда будам. қалбамро назди он духтар гузоштаму худам ба хона омадам. шаб то саҳар аз фикрам дур намешуд. он чеҳраи зебояш аз пеши назарам намерафт. ҳар вақте ки ба ӯ фикр мекардам, қалбам якбора ба тапиш шурӯъ мекард. хеле зебо буд ин эҳсос. вақте ба ёди ӯ мехобиву ба умеди дубора диданаш чашм мекушоӣ. аҷаб манзараи зебо буд ин рӯзҳои аввали ошиқ шуданам. хулас оҳиста оҳиста муҳаббатам нисбати ӯ бештар шудан гирифт. зиёдтар дӯсташ доштам. хеле сахт ошиқаш шудам. фаҳмидам ки дар синфи ҳанӯз шашум таҳсил мекунад. ман ки синфи ҳашт будам, дарсҳоям қисми саҳар буданд ва дарсҳои ӯ бошад баъд аз нисфи рӯзӣ. ман баъди дарс ба хона меомадам ва боз бо баҳонаи аз хона дубора ба мактаб мерафтам. фақат ба як умед: дидани чеҳраи зебои ӯ. то битавонам як бор ҳам бошад ӯро бубинаму қалбам дар он қафаси танги худ зарраи ҳам бошад ором бигирад. бо ҳамин аз байн рӯзҳо мегузаштанду ишқи ман бошад бештар мешуд. чандин маротиба аз қафояш то хонаашро назора карда мерафтам, вале ӯ инро пай намебурд. чанд маротибаи дигар бародараш маро дида бо ман ҳатто кашмакашиҳо ҳам кард, вале ман рӯй нагардондаму дастам накашидам. муҳаббатам росторост бештар мешуд. билохир сабрам намонд ва ба хулосае омадам ки ба ӯ ибрози муҳаббат кунам. азбас ки ӯ телефон надошт, маҷбур шудам то барояш нома нависам. پایان قسم یکم. ادامه‌اش در ترانه نوبتی. بهترین ترانه قصه ها در پرتر شهلا سیفی دینوه از تقدیمات شهلا سیفی دینوه. قسم دوم قصه باران و به همتا.
خلاصه مجبور شدم که برایش نامه نویسم. اولین نامه عاشقانه‌ام در دوران مکتبی به همان دختر بود. امروزها وقتی که همه این منظره را به خاطر میارم میخندم. عجب دوره بود. قصه ما گویا یک قسم فیلمی بود، اما فرقش در همین بود که حقیقت داشت. خلاص براش نوشتم از محبت، از عشقم، از احساسم، هرچی که در دلم بود بی شک و شبهه نوشتم و باز خودی رسان کردم که جوابش را انتظارم. مثل طفل با بیقراری جواب نامه‌ام را انتظار بودم. صد فکر و خیال به سرم می آمد که در جواب چی می نویسه گفته، که نخست فردایش زدم. من که از او کلام بودم در اول به من اکا گفته مراجعت می کرد. خنده‌آور است نه؟ ولی حق داشت. او دختره بود که اولین بار من عاشق شدن را برایش آموختم. مثل من از این موضوعها تماما دور بود. با همین ما با هم صحبت را شروع کردیم. فقط طریق نامه. من می نوشتم، در جواب باز او می نوشت. من می نوشتم و او می نوشت. ما نامه های همدیگر رو طریق نزدیکانمون به هم می رساندیم. یک روز در نامش نوشت که مرا از خورده و پسر خالم گهواره بخش کردن گفته. شور و غرور جوانی که بود گفتم هیچ کم نه. با کدام راهی که نباشد من تو رو بالاخره به زنی میگیرم. به همه کار آماده بودم. نوابسته به سن و سالم، نوابسته به این موضوع، نوابسته به هیچ چیز آماده بودم که برایش همه کار را بکنم. ما پنهانی گاه با هم در مکتب و در کوچه حرف می زدیم. از نزدیک. او که دختر خیلی آرام و بافهم بود خیلی می ترسید. از خانواده و از آبرویش زیاد می ترسید و هنوزم از حرف زدنمون می ترسد. اگرچه سالها سپری شده باشد هم. من روز تا روز بیشتر عاشقش می شدم. عاشق صدایش، عاشق حرفهایش، عاشق رفتار و عاشق سیما و نگاههایش. خیلی دوستش داشتم. خیلی. ما گاهی طریق تلفن هم صحبت می کردیم. روزی که من به درس نمی رفتم او هم نمی رفت و روزی که او نمی رفت من نمی رفتم. دیگر برایم درس اهمیتی نداشت. نه مکتب، نه درس، هیچ چیز نمی خواستم. فقط در فکر و هوشم او بود و خلاص. هیچ چیز در خیالم نمی نمود. همیشه برایش می گفتم و هنوزم می گویم که تا وقتی که هستم کنارش خواهم بود. خلاص مناسبت ما گاهی طریق نامه و گاهی طریق تلفن ادامه می یافت. از حرفهای دلمون دفترها پر می شد. بعضن وقت طریق مسنجر طولانی حرف می زدیم و گوشی در دستم با یاد و خیال او خوابم می برد. آن لحظه ها خیلی زیبا بودند. عشق او به من آرامی خواب شب را می داد. خیلی دوستش می داشتم. یک روز تصمیم گرفتم که به نزد خاله بچه‌اش بروم. همانی که با او گهواره بخش شده بود و همش را به او بفهمانم. و من هم بدون ترس به نزد آن جوان رفتم. پایان قسم دوم. ادامه‌اش در ترانه نوبتی.
беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали Шаҳлу Сайфиддинова аз тақдимоти Шаҳлу Сайфиддинова. қисми сеюми қиссаи борон ва беҳамто. як рӯз тасмим гирифтам ки ба назди хола бачааш биравам ва ҳамашро ба ӯ бифаҳмонам, то фаҳмонам ки мо якдигарро дӯст медорем, то ӯ аз гирифтани беҳамто даст бикашад. ишқи ӯ ба ман ғайрату қувват мебахшид. тарсу ҳаросе аз касеву чизе надоштам. бо ҷуръатона ба назди хола бачааш рафтам ва ҳамашро ба ӯ фаҳмондам. хеле писари бофаҳм буд. ӯ маро дарк кард. ӯ ишқи маро қабул кард ва аз гирифтани духтар даст кашиду ба касе чизе нагуфт. шодии ман ҳадду каноре надошт. ва ҳамон сол аз сабаби оне ки бародарамро бояд бо духтари амаам хонадор мекардем, ҳама банди тӯи онҳо буданд. никоҳи хешу таборе ки ман буд, ҳама ба ҳамин кор овора буданд. ва вақте ки аз модарам хоҳиш кардам ки ба хостгории духтар бираванд, модару амаам розӣ шуданд. аммо падарам хост тӯи бародарамро гузаронем ва баъдан якам ором шуда аз паси ин кор шавем гуфта сари вақт ба хостгорӣ нарафтам. аз як тараф ман хонаводамро дарк мекунам. дар ҳолати мушкил қарор доштанд. аммо аз тарафи дигар бошад, хонаводаи духтар маро дарк намекарданд ва ҳанӯзам намекунанд. модараш, акааш, холас ба ғайр аз падараш ҳама медонист. ҳамашон медонистанд ки ман ӯро дӯст медорам. ҳатто модараш борҳо борҳо суҳбати моро тариқи телефон дидаву духтару хеле сарзаниш ҳам кардааст. холас аз байн як муддат гузашт. як рӯз бароям хабаре оварданд ки духтарро бо ҷавоне фотиҳа карданд. ин хабари шум зиндагиамро баъди ин ҳама муборизаҳову талошҳо дар назарам тангу тор кард. хеле шикастам, хеле. шунидани ин хабар барои як нафаре ки дӯст медорад ва ошиқ аст хеле сахт аст. вақте ту бо тамоми вуҷуду ҳастият барои расидан бо ӯ мубориза мебарӣ, аммо билохир мешунавӣ ки ӯ бо дигаре тӯй мешавад. ӯро дар канор яке тасаввур кардан ғайриимкон аст. фикр мекунам маро танҳо нафароне дарк мекунанд ки сидқан ошиқанд ва якеро монанди ман тӯлоне дӯст доштаанд. охир ваъдаҳои мо бо ҳам дигар буд. ман барои расидан бо ӯ ба ҳама кор розӣ будам. ҳама талошро мекардам ки бо ӯ якҷо бошам гуфта. вақте аз худаш пурсидам ки чаро ба ин кор розӣ шудӣ, гуфт ман розӣ набудам ва ҳанӯзам нестам. аммо бе иҷозаи ман ин корро карданд. бори маро напурсидан гуфт. аҷаб дунёе. ҳар ки ошиқ бошад ба ишқаш намерасад. вақте мо бо яке оиладор мешавем, боварӣ доред ки ӯ ишқи як нафаре набошад. вақте бидуни муҳаббат бо яке хонадор мешавем, ҳатман фаромӯш накунед ки ӯ замони ошиқи яке ва ё ишқи яке буд. ё маҷбурӣ ё бидуни огаҳӣ бо дигаре хонадораш мекунад.
ман ҳайрон мешавам ки чаро баъзан оилаҳо дидаву дониста ду ошиқро аз ҳам ҷудо мекунанд ва онҳоро моли нафароне ки барояшон тамоман бегонаанд месозанд. чаро? ҳанӯзам дар ҷомеаи имрӯза ин мушкиле ҳалли худ ва ин суол бошад посухи худро наёфтааст. аҷабо ки ҳамеша шахси ошиқ месозад. вақте ки ман бо модараш ҳарф зада будам, гуфта буд ки бигзор ин ҳам хушбахт шавад ва ту ҳам якеро гиро хушбахт шав. дар ҳоле ки медонист хушбахтии ҳардуи мо дар расидан бо ҳам буд. бо вуҷуди тамоми талошҳо модараш боз ҳам розӣ намешуд. билохир ман ба духтар бошад интихобамро гуфтам: ё ӯ ё марг, ё марг, ё марг. پایان قسم سیوم. ادامه‌اش در ترانه نوبتی. беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали Шаҳло Сайфиддинова аз тақдимоти Шаҳло Сайфиддинова. қисми чаҳоруми қиссаи борон ва беҳамдо. хулас ман ба духтар бошад интихобамро гуфтам: ё ӯ ё марг. ӯ ҳам ҳамчунин. ӯ баъзан вақтҳо хеле мегиряд ва ҳатто аз худкушӣ ёдоварӣ мешавад. боз барояш сабр карданро меомӯзаму хоҳиш мекунам ки ором бошад. дилбардорияш мекунам ва ҳар чие ки нашавад ӯ аз ман мешавад гуфта умедаш мебахшам. эй кош умедҳоям барбод нараванд. кош зиёд мехоҳам бо ӯ якҷо бошам, як оила шавему хушбахт бигардем. охир мо ҳарду якдигарро дӯст медорем. аммо зери қонуни зиндагиву урфу одатҳои мардум қарор гирифтем. афсӯс, акнун дарк кардам ки барои ба ишқ расидан хеле қувваву сабру ҷасорат лозим аст. аммо то вақте ки ҳастам аз рӯи имкон мубориза мебарам. як мард ҳеҷ гоҳ бояд аз ваъдаи додааш нагардад. ман ба хотири ишқам, ба хотири тамоми рӯзҳои бо ӯ якҷо гузарондам, ба хотири ваъдаҳоям то ҳадди имкон талош мекунам ва дуо мекунам ки талошҳоям беҳуда набошанд. ман баъди хатми мактаб ба Русия ба назди хона
ранҷҳояш. дуриву фироқаш як лаззати худро дорад. чӯ медонӣ ки ӯ ҳам як гӯшаи дӯстат медорад ва ӯ ҳам бо беқарорӣ интизорат аст. ман ба хотири мард буданам ва ба хотири муҳаббатам сари ҳар як ҳарфам истод меистам. ҳатто розиям ки духтаро биравоям. вале чӯ медонам ки бидуни дуои волидон ҳеҷ кас наметавонад хушбахт бошад, ҳатто ошиқтаринҳои дунё ҳам. бинобар ин то ҳадди имкон мехоҳам ҳама кор бо розигии ҳам хонаводаи онҳо ва ҳам хонаводаи мо бошад. дунё имрӯзҳо тӯли 5 сол мешавад ман ӯро дӯст медораму мо бо ҳам суҳбат мекунем. ҳар кӣ гӯяд ишқи даврони мактабӣ фаромӯш мешавад, ба ин гуфтаҳояш ҳақ намедиҳам. чун ман замоне ки ошиқ шудам ҳанӯз хеле хурд будам. намедонистам худи ишқ чӣ аст ва чӣ эҳсосе аст. аммо бубин 4 соли пурра сипарӣ шуд ва соли 5-ум аст ки ман ӯро бештару бештар дӯст медораму муҳаббатам заррае кам намешавад ва умедворам ки то ба охир ҳамин гуна боқӣ мемонад. ман имрӯзҳо хеле пазмона шудаам ва ҳеҷ гоҳ тасаввур карда наметавонам ки бидуни ӯ чӣ гуна зиндагӣ мекунам. чун медонам хеле сахт аст. ба ҳар кие ки қиссаро мешунавад маслиҳат медиҳам ки дар ишқи худ мубориза баред. чун дар замони имрӯза ёфтану пайдо кардани ишқи ҳақиқӣ хеле мушкил аст. хеле. ман бовар дорам ки агар бобе ҳам то як ҷо шавам ҳеҷ гоҳ намегузорам ки ӯ хор шавад. кош оилааш инро мефаҳмиду барои хушбахти духтарашон розӣ мешуданд. кош. зиндагӣ мекунам ба хотири худо, ба хотири оилаам ва ба хотири ӯ. боқӣ ҳамаш гузаро аст. ҳамаш. худоё садоямро шунав ва маро барои расидан ба ин хостам кӯмак бикун. ин буд он чие ки мехостам қисса кунам. ҳарфои дилам хеле зиёданд, вале мегзор моли худам бошанд. ва дуо мекунам ки ҳама ошиқон ба висоли ҳамдигар бирасанд. омин. омин. آمین. беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали Шаҳло Сайфиддинова